салом алайкум бародарони азиз. созен хубен, саломатитон хубанд? бародарои ҷон, курси имрӯзаро гуфтаниём. пеш аз курсро гуфтан, бародарои ҷон, лайка меҷақем, подписатсия метинем дар канали мо ва худованд ҳамаи шуморо сабр ва қувват бита. рӯзаи моҳи шарифи рамазон як бори дигар муборак боша. бародарои ҷон, 1000 рубли мо 153 сомон ва намедонам дигаро нишон метан, яъне ки курса нишон метан 171, 165 ҳар хел меган ва ман медорам сразу через Google нигоҳ метунам. бародарои ҷон, курсу ха нишон намета. недавно каме пеш даромада будам, через Сбербанк Россия ман нигоҳ кардам, курс 155 буд Душанбе сити. ва бародарои ҷон, имрӯз 9 апрел аст, соат 4:32 ба вақти Москва. курс 153 сомон ва доллар бошад 12,37. туркӣ бошад 182 лира, евро 11 евро, узбекӣ 140,445 сӯми узбекӣ. боқӣ сарбаланду обод бошед. худованд ҳар як шуморо як бори дигар нигаҳбон бошад.